роҳандозии мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа аз бузургтарин маъракаи варзишиву солимгардонӣ дар миёни аҳолии мамлакат ба ҳисоб рафта, шумораи зиёди дӯстдорони футболро ба ҳам овард, ки ин раванд аллакай ба таври анъанавӣ ҳамасола дар тамоми деҳаю ҷамоат, шаҳраку ноҳия ва вилоятҳо гузаронида мешавад. имсол дар ноҳияи Файзобод мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа аз 1 июл оғоз гардида буд, ки баъд аз талошу мубориза беҳтаринҳо ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтанд ва мо дар ин нашри барнома аз ҷараёни ин мусобиқот мегӯем. майдони марказии ноҳияи Файзобод, ки 5000 ҷойи нишаст дорад, имкони хубест барои дӯстдорони футбол ва бозиҳои ниҳоӣ низ ҳаминҷо доир шуданд. масъулияти баргузории бозиҳо ва назорати он бар дӯши мактаби варзишии ноҳия вогузор шуда буд. дар асоси нақшаи ягонае ки дар ҳамбастагӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод дар шашмоҳаи дуюми соли 2025 ба тавсиб расид, имрӯз миёни деҳаву маҳалҳои аҳолинишини ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Файзобод сар аз 1 июл мусобиқаи деҳа ба деҳа оғоз гардид ва марҳилаи аввал дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва марҳилаи ноҳиявӣ миёни ғолибони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия тӯли 15 рӯз мешавад, ки дар майдони марказии ноҳияи Файзобод рақобатҳо ҷараён доштанд ва имрӯз таваҷҷӯҳи мухлисон, таваҷҷӯҳи умуман сокинони ноҳия ба ин намуди варзиш моро ба он водор месозад, ки чунин мусобиқаҳоро дар ноҳия зиёдтар ташкил намоем ва ҳамзамон ба рушди варзиш, таъмини оммавияти варзиш нигоҳи дигар намоем. барои касби медалҳои биринҷӣ бачаҳои деҳаи Кенҷаободи ҷамоати Дӯстмурод Алиев бо футболбозони шаҳраки Башкир аз маркази ноҳия нерӯсанҷӣ карданд. дар ин дидор бозингарони маркази ноҳия сараввал бо ҳисоби 1-0 пешсаф буданд, вале фишори рақиб то ба дақиқаҳои охир идома карда ҷониби дарвозаи зардпӯшҳо зарбаҳои хатарнок мезаданд. ба ҳамин тавр дар дақиқаҳои поёнии бозӣ футболбозони деҳаи Кенҷаобод тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуданду нерӯсанҷиро то ба силсила зарбаҳои 11 метра бурданд. дар задани зарбаҳои 11 метра бозингарони деҳаи Кенҷаобод маҳорати хубтар нишон дода ҳамаи имкониятҳои худро самаранок истифода бурданд. ҳарифонашон бошанд як иштибоҳ карданду медали биринҷиро аз даст доданд. зарбаи бозингари рақами 14 дастаи шаҳраки Башгирдро дарвозабони ҳариф баргардонид ва бо ҳисоби 5-4 бозингарони ҷамоати Дӯстмурод Алӣ пирӯз гардида соҳиби медалҳои биринҷӣ шуданд. бозӣ аввал бачаҳо бозии хуб дар майдон хуб нишон доданд бо ҳисоби 1-0 аввал пешсаф будем ва вақте ки камтарак бачаҳо чизи бозиро аз даст доданд, ҳолати майдонро аз даст доданд, бо ҳисоб 1-1 ва дар силсила зарбаҳои 11 метра бахт барои мо нахандид ва бо ҳамин мо сазовори ҷои чорум гаштем дар ин мусобиқа дар миёни 18 дастае ки аз тамоми деҳотҳои ноҳия иштирок доштанд. мо кӯшиш мекунем дастаи мо ки аз ҳама дастаи ҷавонтарин дар мусобиқа буд, ҳама синни солҳои 16 сола буданд. мо кӯшиш мекунем бо онҳо ҳаракат мекунем ки дар мусобиқаҳои оянда, дар солҳои оянда сазовори ҷои ифтихорӣ гардем.
футболбозони деҳаи чилчашмаи ҷамоати бӯстон бо ҷавонони деҳаи саричинори ҷамоати ҷавонон барои касби медалҳои тилло ва соҳибӣ кардани ҷоми мусобиқот бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд, ки ҳар ду ин даста бори аввал дар ин марҳила вомехӯранд. дастаи мо дастаи деҳаи саричинор мебошад. дар деҳаи мо майдони варзишӣ мо ҳар рӯз бо бачаҳо тамрин мусобиқаҳо ҳар саҳар ҳар бегаҳ мусобиқа ташкил карда бозӣ мекунем. дар ин мусобиқа хеле кӯшиши ғайрат кардан то финала омадем. мо аз мухлисони худ сипосгузорем ки то финала моро дастгирӣ карда омадан. имрӯз шуда мо финал бозӣ дорем. мо кӯшиши ғайратро барои мухлисо ҳаракат мекунем ки ҷои намоёнро гирем. дастаи ҳарифро мо мешиносем. майдон ҳам доранд. ҳар рӯз дар бозӣ ҳаст, мо ҳам шиносам ҳастем. хай ғолибият ба ҳама. майдон азалер аст. натиҷаи бозиро мебинем. албатта ки то финал омадан хеле мушкил буд, вале мо бо якдигарфаҳмӣ рафиқонамон бо бозиҳои хуб ба финал баромадем. рақибамон хеле бозиҳои хуб нишондан. инҳоро хеле бозингарои хуб ҳастанд. мо хеле хушҳол ҳастем. ҳамин хел мусобиқаҳоро баргузор мегардонад. мо ҷавонон бозӣ карда маҳорати хубро нишон медиҳем. бо дигар ҷавонони дигар деҳаҳо дӯстӣ пайдо мекунем. ин хеле хуб аст. ман боварӣ дорам ҳар дастае ки меҳнат кардааст ғалаба мекунад. бозӣ оғоз шуд. бо либосҳои зард тими чилчашма ва бо либосҳои сабз бачаҳои деҳаи саричинор. албатта то кадом андоза муҳим будани ин дидор барои ҳар ду тим маълум буд, чаро ки гап сари ба даст овардани ҷому касби мақоми ифтихорӣ мерафт. аз оғози дидор фишорҳои бештари дастаи чилчашма мушоҳида мешуд, ки онҳо ҷониби дарозаи рақиб пайҳам зарба мезаданд. ёдовар мешавем ки мусобиқоти мазкур нахустин маротиба ба таври комилан фарогир дар кишвар аз соли 2020 оғоз шуда буд. имсол дар ноҳияи файзобод аз марҳилаҳои аввал то ба даври ниҳоӣ 9 ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва 72 деҳаю маҳалла дар ҷараёни бозиҳо бо ташкили дастаҳо ширкат намуданд, ки ҳар деҳа мухлисони ашадии худро доштанд. имрӯз ҳам аз хурд то бузург ба тамошои бозии ниҳоӣ омаданд ва мухлисон аллакай ба касбияти бозингарони алоҳида боварӣ доранд. пирони рӯзгордида, ки имрӯз ба мухлисии ҷавонон омаданд, чунин мусобиқаҳоро муҳиму саривақтӣ медонанд. ما گفتنیم که در سطح اول مثل این فوتبال در تمام جهان همه جوانان ناحیه دهه چلچشمه و مخلصی دهه خودمون من از خودی خودم بازی میکردم و اینها رو دستگیری میکنم. میخوام که جام ناحیه رو به چلچشمه بریم. ما رو سببم دوره‌های بسیار ویران دیدگی ما از پیشوای محترمون امالی رحمان بسیار راضیم که چنین زمانی تنج امان آسایشته سری پوری پروردگار همه وقت همین تنجی و آرامی و آسایشتگی در تمام جمهوری وسعت بیاورد. ҳамин тариқ баъд аз як бозигузории ҷолиб футболбозони дастаи чилчашма тавонистанд дар дақиқаи 15-уми дидор ба задани гол мушарраф гардида дар ҳисоб пешсаф шаванд. ҳарчанд рақиб кӯшиш мекард ки хати ҳимояи онҳоро
рах насозаду ба задани гол мушарраф шавад, вале имкон ба онҳо даст намедод. хулас қисми аввали дидор бо ҳисоби 1-0 ба нафъи футболбозони деҳаи Чилчашма ба анҷом расид. با دستگیری دسته سری چینار آمدیم امروز. ما بسیار بازی خوب کردیم، بازیشون ناز رفته سای. اقبال چکی کردیم. به هر حالی که باشه دسته ما مغلوب هم شده باشه، بازی ولی دوام دارد. باید که تو وقتی آخر باید که ورزشکارا باید بازی کنن. با همین جوانان گفتنیم که در این وضعیت صلح آسایشته که تاجیکستان ما تنج و امان است، همیشه با ورزش مشغول شوند، برای که ورزش یک صحتی سلامتی بدنی جوانان هستی، همیشه وطن خود را حفظ کنند. در پیش میدان‌ها کمتر حاضر به حد میدان‌ها بسیار شدگی ورزشگاه بسیار شدگی جوانان بسیار حرکت کردن با ورزش مشغول هم بسیار. оғози қисми дуюм низ бо фишорҳои зардпӯшҳо ҷараён гирифт. онҳо тавонистанд ки бори дуюм дар ҳисоб пешгом шаванду ба қаҳрамонӣ наздик. чизи дигаре ки ба дастаҳо ангезаи иловагӣ мебахшид, дастгирии мухлисон буд ки хеле олӣ эҳсос мешуд. чун имрӯз футбол дар кишвари мо маҳбубияти зиёд дорад, аз ҳамин лиҳоз дар ташкилу баргузор кардани чунин мусобиқаҳо ягон монеа пеш намеояд, зеро аз кӯдакону наврасон то бузургсолон ҳама бозии футболро дӯст медоранду пайваста ба он машғул мешаванд. вақте ки оғози ҳамин мусобиқа аз моҳи июл шурӯъ кардем, новобаста аз оне ки вақти мавсими ҳосилғундорӣ буд, новобаста аз ин мардум дар деҳот бисёр таваҷҷӯҳи баланд доштанд ба мусобиқа мисли имрӯза бо як шуру ғавғои мухлисӣ ба майдонҳо ворид мешиданд ва аз хурд то калон, зану мард ва ҳатто мӯйсафедон ки имрӯз шоҳид будед ба мухлисии дастаҳои худ омаданд ва итминон бар он дорем ки дар оянда низ таваҷҷӯҳи мардум ва анамун хоҳиши мардум дар самти баргузории мусобиқаҳора мо ба инобат мегирем ва дар баргузории мусобиқаҳо дар марҳилаҳои минбаъда яъне ки ҷаҳда талош мекунем. дар идома футболбозони деҳаи сари чинор андак бозии хубтарро ба роҳ монда тавонистанд ки ба як голи задаи ҳарифон ҷавоб гӯянд, ки ин ҳам дар дақиқаҳои охири бозӣ буд. таваҷҷӯҳи пурраи рақиби онҳо ба хатти ҳимоя равона шуда буд ки билохира дастаи Чилчашма тавонист ки ҳисоби 2-1ро нигоҳ дорад. ҳамин тавр ҷавонони деҳаи Чилчашмаи ҷамоати деҳоти Бӯстон дар соли 2025 дар марҳилаи ноҳиявӣ ғолиби мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа гардиданд. اساس غلبه ما از این بود که ما پیش از بازی آمادگی خیلی خوب داشتیم، به همین خاطر بازی را غلبه کردیم و این بازی را با دهه‌مون تبریک میگویم و خیلی خرسند هستیم که در این مسابقه اشتراک کردیم و جای اول را سزاوار گردیدیم. سالهای آینده هم کوشش میکنیم که در مسابقه‌های ناحیوی برآمده جایهای نمایان را اشغال کنیم. ما نورسان میخواهیم که در چنین مسابقه‌ها اشتراک کنیم تا تجربه خود را بالا برداشته در آینده فوتبالباز خوب شویم. марҳилаи якум яъне ки оғоз шид аз ҷамоати деҳоти Бӯстон миёни деҳаву маҳалҳои ҷамоат ва ҳамихе дар давоми 3-4 моҳ яъне ки мо дар 9 ҷамоатҳои ҳудуди ноҳия марҳилаи ҷамоатии ин мусобиқота доир намудем ва ғолибони даври ҷамоатӣ ба марҳилаи ноҳиявӣ рохат гирифтанд ва тавре ки шоҳид будед имрӯз марҳилаи ноҳиявӣ ҷамъбаст шид ва ғолиби имрӯза
деҳаи Чилчашма дар оянда яъне ки дар марҳилаи интихобии шаҳру ноҳияи тобеи марказ рақобат мекунад ва дар сурати пирӯз шудан ба марҳилаи ҷумҳуриявии ин мусобиқот яъне сафарбар мешаванд. дар ҷанбаси мусобиқа барои қадрдонии ғолибону ҷоизадорон раиси ноҳияи Файзобод ва масъулини варзиши минтақа ширкат намуданд. роҳбарияти ноҳия зимни суханронӣ ҳамаи дастаҳои иштирокчиро барои бозӣ бо муваффақона муборакбод гуфта иброз дошт, ки имрӯз сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллатро онҳо ҳамаҷониба дастгирӣ намуда дар самти солимгардонии сокинон ва рушди пешрафти варзиши касбӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. инчунин гуфта шуд, ки минбаъд низ чорабиниҳои варзишиву солимгардонӣ дар минтақа бештар хоҳад шуд. ҳамин тариқ мақоми сеюмро дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа дастаи деҳаи Кенҷиободи ҷамоати Дусмурод Алиев соҳиб гардид, ки дар баробари медалҳои биринҷӣ инчунин ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ низ тақдим карда шуд. бозингарони деҳаи сари чинори ҷамоати ҷавонон бошанд ба гирифтани нишонҳои нуқра мушарраф шуданд, ки ба онҳо низ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. барои бозии финалӣ хай бачаҳо командаи муқобили мо онҳо хеле мустаҳкам буданд. бачаҳо хеле ғайрат карданд. хай майдон айдалер аст. бурд бой ин майдон нишон медиҳад. мо ай бозии бачаҳо хеле хурсандем ва розием. дар диҳа таваҷҷӯҳ ба спорт ба футбол хеле нағз аст, хуб ҳастанд. бачаҳо хеле хизмат мекунанд, футбол мекунанд, бозӣ мекунанд. фақат ки мо хоҳиш дорем ки хеле мусобиқаҳо зиёд шаванд ва бачаҳо ҳама дар ин бозиҳо иштирок кунанд. футболбозони дастаи Чилчашмаи ҷамоати деҳоти Бӯстон ғолиб ва барандаи ҷоми мусобиқа гардиданд, ки дар қатори медалҳои тилло ҳамзамон тӯҳфаву ҷомро соҳиб шуданд. воқеан солҳои охир мушоҳида мешавад, ки бачаҳои рӯсто ба футбол ва дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёд доранд. ин ҳам дар ҳолест, ки имрӯз дар сартосари кишвар толору майдонҳои варзишӣ ба таври даркорӣ сохта шуданд. ҳамакунун дастаи Чилчашмаи ҷамоати деҳоти Бӯстон барои иштирок дар марҳилаи минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ омодагӣ мебинад.